салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. имрӯза влога сар мекунем. Айра айнам хел харид. дӯстони азиз, иҷа мо гӯшгирӣ омадем. ҳози шавҳарам рафтам, фақат наличикати мешидай харида снимат када биёем. ба ман худам мехоҳам равам гӯшта вибират кунам. хеле ки дидем дар иҷа майдачудаи магазини фикс прайс гирифтам. иншоалло ки хона равам нишонтон метиҳам чӣ гирифтаги ман. ин чизои рӯзгор барои як чимедрои 100 чиз дига мегири. гуфтиҳам гапо. Что это? Амивая да обзор деги будам чойнакчара. Заварочный чойнака. Маъқул штеги буд. Ман хеле вай дорам. Чой сафедак дорам. Бакал чой сафедак. Хамкати нарзай. Чой дам мекунӣ. Красиво, Надир? Это не мороженое. Это чайник. Да. Я литр будай. Я литрш кама. Намегӯям я литра. Бома я литра вай заказ кардем дум айвал берис. чойнакҳои ваянку сафеди стекляням хеле хайн мешава барои да бакал 4 бакал чой мешава. бисёр дам намекунӣ ку свеж дам мекунӣ мехӯриам бази баки хушрӯай. чин ҷот таҷо чин. Эй Нодир, инҷа солнечный омадагие. духтаракои тумен мумкин донанд шиносан. дӯстони азиз, ина гӯшти гирифтаги ман ва мои кадамондам худо хоҳад мешум майда мекунам, ҷобаҷо мекунам. лаҳм гирифтем, камакак остогон дорам, як бор хомӯшур бода дигаш лаҳм. ҳозир ман пакои вай нишонтон тиём. айз прайс гирифтаги чизомо. мен хеле якта вай гирифтам. ойнаи ду тарафа, якташ наздиктар нишон медиҳад, якташ дуртар. паршид. ина чойнака чӣ хеле ки дидем. ай чойнак гирифтам. салфетка гирифтам. ин насадка барои швабра. паустаки хушроб. гирифтам барои ягон хел суппа андохтан, ягон хел шӯрбо мекунӣ меандозӣ, обро мекунӣ. ай контейнерро гирифтам духтаро. дар видео дидаги будам дар чандта абзоро калон дар назарам тофт, не ки аслаш майдай 1 литр 75 даи чиз ҷо намешавад. 4 гирифтам. иншоалло ки ай калонашро мегирам. аввал як 8 гирифта будам, то бурдум хондум обратно. чорта гирифтам. нархи ино 55 рубл, нархи 200 рубл, нархи ойнаам 200 рубл, нархи 77 рубл, нархи насадкам 77 рубл, инаш 55 рубл.
این صابونو 18 روبلی باینه خیلی باید گرفتم چی میگم فروک چیه هم خیلی گرفتم برای میوه رو انداختم 149 روبل این سه تا پویاچه داره بعد دخترا айнаи гирифтам ай корико ай ҳами дорум маузи камтар безепштагия неки намечаспад ҳат качестваш хушрӯа ай ҳами гирифтам буд тайдида барои то я уже сиви безепштагия пешинам ба ҳар ҳол вашам намепартам вақти хамир мекунам мемонам даболош да дастахон мехад чиқадр мемонам мечаспа вақти даболои мемонӣ намечаспа се та чор та зувола мегири мемонӣ дам мекуна ба як ҳайта мепази баъд скатер доштам ёкта дарида ҳамон обновит кардам хали скатер гирифтам барои болои стола барои кӯдакдор занагам хали клёнкаги назай ки мерезанам ягон чизава чақа мекунам тоза мекунӣ нархи 299 рубл идам обзор дадидам нарх гирифтам гирдошбои хеле бай дорад шуак однотонни дар дигар магазинҳо чанд баробар қимат аст албатта мекаки материалош шуак мепартам нишонтон мекунам намиқа чиз ба як соки вай гирифтам гранатои тамом ин буд покупкаи мо дӯстони азиз ҳамаша 1500 рубл 1500 чаншид ба фикрам ҳисоб кардам ки як ала чиз гирифтам дар фикс прайс беҳад арзон ҳама чиз хай ҳаст качествош безеба ҳаракат кардам абзору аввал мебинам баъд рафта мехарам ина дар сархон духтаро барои круги нев барои чорканҷа дар сархона бисёри вақт мо давона мешинем барои ҳамин даблои стола мешава хадмони дар замина мешава камтар аз ҷинҷа иста баъд хча мепартоя хушрӯ мешава инаи вазаи гирифтагӣ барои меваҳо инаи чойнака барои инаи бакалогина чӣ қадар мувофиқа сафед се та рангаш буд розови буду баъд сафед буд бо як намуди саусча буд намеша гирифтам ман ба цвети бакало инам хел хушрӯак ҳол ма намоз мехонам баъд вайёра контейнероро ҳамаша вай мекунам спесоя вай мекунам шута аввал тоза мекунам баъд ҳама чор чизе ки вая меғанҷа ҳамоное меандозам барои чизе ки рӯем макарони дароз барои ваё камтар бо дарозтарша харидан дар кор чизе ки бисёр бисёра дӯстони азиз гӯштои майда карда намак кардам ҳамхи кусокҳои калон калон кардам ҳар якташа пакетида мегирам барои масто барои алфотҳои обдор яктаи кусоки калон гирифтам инҷа барои хуншурбои якта истоғони калон пакетҳои барои заморозка гирифтам аз менависам инҷада барои манту самбусаву дигарашам хел барои оша менависаму дигарашам хел пакет мекунам ки ҳамаша қариб як хелам кусокош ҳами алфотҳои ҳаррӯзага мешавад дӯстони азиз контейнерои ман шута тоза кардам қоқшон кардам ҳозир чизе ки кам кам ҳастай ҳамоное меандозам
нишонтон мекунем. дӯстони азиз, дар ҷама дарсахона саҷоқо ҳамин чизои баровардам. айн шкафҳо камтар уборка кардам, ёро таҳ мекунам ва я шкафи дига ҷобаҷошон мекунам. чия ина ма инҷа севут пок кардам. айна гир ма вот иди оли бу партов омад бу амира рафт ҷада даи пакетҳои амин камтар бақувваттар пакетҳои нав ба вай мекунам. руншда меандозам, яки хай магазин крупни харид равем, баъд ҳамин пакет мегирам, ёки барои мусор истифода мебарам. ира ози балкон мебурам мемонам. инҷа шкафҳои ҳамин ваё чизои меличовка гӯем, ҳамин шкаф ҳамин кофеву шакар, намак, ҳамин чизо. инҷада доруво ҳаста. ин болода доруое ки ман хурдистам дар ону контейнерча мондагишонам ки кӯдакон нарасанд. ин 4 контейнере ки пур кардем якҷоя қади шумо ина меёянд дар ин боло ҷошон кардам хушрӯ када. ин миксери ма, блендери ма оливайша гирифтам барои шуштан. камтар ҷазир штаги буд, руношта чоёи қоқ пур кардаги будам. хел аралаш гирдовам хел як ҳафтада ябор генерални уборка накунӣ вай мешавад. ин хай наушники ма ҳамиҷада ки як истифода мебарам. ҳам ёда адад накардам рости гап, то маҷбур нашавам истифода намебарам. набинед фокуска иста телефони ма ҳамин мефурӯшам гуфтам, бо дилам нашид. гуфтам қайд 10,000 даям гиран, 17,000 худаш набош, 10,000 даям гиран мефурӯшам. гуфтам ки бо намедонам, қа фикр кардам, гуфтам хай иста, бо дилам нашид. testaj. Ozi možeš pazabat, vaja mi ondozom.
шишпазе, баъд ин лапша меандозам. Ин банкҳои холиро шушта мондум, балкон мебурам, ин шай миксер май. Тоза када ҷошта мемонам. Дайҷа мондагим ба фикр лапшара. Айн меандозам, як буташа меандозам, ба фикрам мераса. Достони азиз, дайҷа картошка тоза кардагиам. Сари тоза кардагитим ростика гуфтам вай мекунам. Иқа самбусаи картошкаву гӯшти пӯзам аралаш мекунам. Неки камтар дастам банд шуд, мебинем вақти кам. Дӯстони азиз, авқоти мо тайёр шид. Ин лапшаи тайёра ҳаминаш нағза ки ягон вақт ай берун мебиёӣ саросима ё ки ягон ҷо рафта мебиёӣ ки абед меша, авқот тайёр кардан дар кор. Тез зирбак мекуниву 1-10 минут зирбака меҷӯшонӣ. Лапшаи тайёра мепартоӣ, ҳамин авқоти бамаззаи хушрӯ тайёр мешавад дар муддати кӯтоҳ. Дар ин ҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. дӯстони азиз, то видеои оянда. Худо нигаҳбонатон.